Ассалому алейкум, тамошобинони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали мо. Рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Камтар овозаи ма гирифтагӣ, тамошобино мазам нашидагӣ буд. Айрӯи ҳамин видео нест, тамоман гап зада наметонистам. Нав ҳамин рӯз кам бигем соз гап задистам, овозам тамоман гирифтагӣ барои видеокунӣ. Иншоаллоҳ ҳамаи видеоҳома як лав монтаж карда баҳри шумо пешкаш мекунам. Ана имрӯз мехостам ки баҳри шумо имрӯз ана мехел куртаҳои турецкӣ пешкаш кунам. И борои мо ҳамин рӯз омадаанд духтаракҳои хушрӯ. Ин куртаҳои турецкиянд. Ана шифон на подклад мегӯям, подкладаш ана паплина резин нестай. Размерош боша ай 46 то 58, нархаш 3000 рубл. Дар ҳамин вақти видео монтаж куням тамошобино мегӯям ки кам зӯрум меояд гапзанӣ, ҳолиам куртақоям сахттар кардестиянд. Хулоса куртаҳо тамоми расцветкаҳош ҳаст. Марҳамат бибинед цветош бигем ки инаш айнашда фасони базебай, инаш айнашда. Дар ҳамин видео ҳам уже базебию хушругиш маълумай. Ана баъд бисёритон сатр мепурсидед, сатрои Фирдавс. Ана марҳамат сатрои Фирдавс монам омадагия. ҳозир ҳамашам нишон метсимтона. 18 намуд расцветкаи сатрои Фирдавсам омадагиай. Ана ин куртаҳако бигем ки ай 46 то 58 размеро духтаракҳои хушрӯ размеротона худтон аниқ кунен. Баъд ана мин номере ки дар рӯи экран мебинед танҳо ватсап. Ай ҳаматон хоҳиш мекунам ки фақат занг назанед, фақат бинависен, тамом. Ҷавобтон метсим боша, сразу заказтона қабул мекунам. Пешакошона бинед чӣ хел аҷоиби хушрӯанд. Оро додагӣ фасон мегем сангако кати дарози хушрӯ. Мана ина бо ҳоли утӣ кунӣ беҳад хушрӯ месадатанаи одам. Ана вай бигем ранги комбинашка барин айтаги ҳамин курта дарози хушрӯ ягон ҷод наметова. Материалшам ғавси хушрӯвай хайнаво барои эҳтиёт комбинашкаам дорад. Нигоҳ кунед. ғавса как мешава ҳеҷ ҷо тон наметова. Дилпирӣ. Нигиношам беҳад хушрӯ придумад кардиянд. Бо ҳамин моли турецкӣ бигем чиқа моли шинаму фора майда зарарам надорад ба фикрам. Дар ҳамин тана мепӯшӣ, ҳамун танатам баданатам роҳат мекунад. Марҳамат кадом цветеш ки шумода маъқулай, ҳамун цветша скриншот кунед, кати размеротон бинависед, рӯӣ кунед дар ватсапам. Тариқи почта тамоми ҷои Россия доставка дорем духтаро. Мана ваёшон бо духтошону базебиёшон ҳар хела будай. Мақсад як хелаш пешаш чоркунҷа ниген кати оро додагӣ будай, як хелаш гирдак. Ман нағз мебинам ҳамин хели куртаҳоро. Ҳозир дар ин момент тамоман куртаҳое ки бигем айзонуя ва ҷав поёнам боша маъқулум нестай. Ҳамин куртаи топ пол дарози постоян на ҳамин хели бигем гузаштагиам ҳам хели мепӯшам дароз. Ана ин сатромон тамошобино. Сатрои Фирдавс турецкиянд. Уже качество иёра ҳамаи мо шумо медонем. Ино ҳозир ҳама ҷода беҳад қимат шудагиянд. Ба мо боша 800 рубл. 18 намуд расцветкаш. Марҳамат тамошо кунед кадом цветеш ки маъқулай. По цвети курта вибр мекунед 3800. Ана пули почтае ҳамунҷа худтон при получени курта метиҳен. Мудdat наметиҳен пули почтатона. Ай ҳамин сатрои Фирдавс тамошобино ман қариб ҳамаи расцветкаҳоша дорум. Беҳад мана маъқулай. 1000 шарфҳои 1500-аям гирифтагием, 2000-аям гирифтагием. Хиёл мекунам ҷои ҳамин сатри Фирдавса ягонташ намегирад. Сабукак, аккуратняк, базебак, хушрӯвак, качественный пат намегирад. Беҳад хушрӯ меиста. Асоби нами сафедаш чанд бор шида ҳамин цвети сафедаш ман мегирам. Саб сафедаш ҳастай, камтар молочниш ҳастай, ҳама цветош ҳастай. Бо ина бо маъқулии дилтона шумо худтон бо вибират кунед. ҳар кадомет ки гирифтанӣ марҳамат агар куртаам нагирӣ чандта вай мегирӣ, сатр мегирӣ, инам доставкаш арзон меғалта. Мақсад якчандта мегирӣ бо ҳастай. Мақсад бихоҳем ки доставкаҳотон арзон ғалта. ҳозир ҳамин ҳама ҷо занако бисёранд, занакои тоҷик. ҳама каса маслиҳат кунед, вибр кунед, ҳаматон яктаи сатр гиред. Мақсад яктаги куртаям гиред, вобше бигем ки доставкатон бепул мешавад. 100 рублитон меғалта ёки 200 рублитон меғалта. Доставкатон вобше бепул шуда меравад. Инам хе тамошобино бо ҳар кас фикри ақидаи худаш медонад. Раҳмат ки бисёр мепурсед дар ватсап, бисёр менависед, бисёр голосовой мекунед, занг мезанед.
занготуна ку успоед намекунам, смсотуна бисёритуна ҷавоб додам, кӯшиш мекунам. Беҳад хирсанд мешавам, ки марам ягон кас мепурса гуфта беҳад хирсанд мешавам. Ҳазор раҳмат, ки бо мо ҳастед, дастгирӣ мекунед, комментария менависед. Бисёр ҳам миннатдорум дар видеое ки муборакбодӣ кардед. Ҳазор раҳмати Аллоҳ. Ин ҳамаш дастгирии шумо буд. Ин звания аз ҳамамон ай тамошобино. Ана ин адресҳои контейнермон ай тамошобино. смсҳои шуморо дар ватсапи худам интизорум.